Toyota Corolla Verso, солаш 2006. Мошин вагон мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дараш сахми? Дохили салон чор электропакет, центр замок, коробкаш механик, пробег, калиташ старт-стоп, хай пробегаш маълум не. Ман ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Пешшанами? Сиденьяҳои пеш обогрев сидений буда. Мотор 1.8, сӯзишворӣ бензин. Расход чӣ қадар? Расходаш 7 литр ба 100 километр мегардад. Ман чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 82 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 765 00 58. Lexus RX 350, солаш 2008. Мошин вагонӣ мебошад. Европа, европейка. Ман ин чӣ хеле ки дида истодед намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин, мана, дӯстони азиз, намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, центр замок, коробкаш автомат, сиденьяш обогрев, инҷа борташ компютер, климат контрол, CD плеер, DVD, ман ин бо магнитофон, ҳама наворотҳои ин замона. Пробегаш 83 ҳазор километр, мана. Yo'l гаштагӣ не. Ин сиденьяш боз лифт. Ин бомош панорама, мана. Ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Ҳолати салони қафои мошинам бисёр дар ҳолати хуб. Инҷо минибар, ҳамаш қоидавӣ. Мотор 3.5, сӯзишворӣ бензин. Расходаш 12-13 литр ба 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 180 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 720 00 48, 92 810 00 48. Mercedes Benz 211 кузов. Солаш 2008. Ман ин намуди берунаи мошин, чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ин дарош отпечаткаош ҳаст. Дохили салон чор электропакет, сиденьяш лифт, пробегаш 267 ҳазор километр. Сиденьяо кожаный мебошад, бо сиденьяош обогрев. Ин потолокаш сиёҳ, чӣ хеле ки дида истодед. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 3.5, чорматик. Ин ҳолати мотори мошин бисёр дар ҳолати хуб. Нархи мошин 145 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 720 00 48. Toyota Camry, солаш 2011. Мошин вагон намебошад, европейка. Ман ин намуди берунаи мошин, чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон чор электропакет, центр замок, коробкаш автомат, ман инҷа монитор дорад, сиденьё лифт, обогрев. Пробегаш чанд бошад? Пробегаш 109 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2,5, сӯзишвори бензин. Расход чӣ қадар? Дат ёфта. Расходаш 10 литр, 11 литр ба 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 180 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 810 00 48. 92 720 00 48. Chevrolet Cruze, солаш 2011. Мошин вагон мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Biraz daha geniş geldi. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, коробкаш автомат, дута сиденьяҳои пеш гарму хунук. Инҷа CD-плеер дорад, пробегаш 82 000 километр. Ин сиденьяш кожаный мебошад. Яъне ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Сафед ми? А, Мотор 1,6 Ecotec, сӯзишвори бензин. Расходаш 7 литрда 100 километр мегардад. Трасса 6 литр мехӯрад. Нархи мошин 68 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 832 77 40. Toyota Camry, солаш 2011. Мошин вагон мебошад, европейка. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, центр замок, коробкаш автомат, дута сиденьяҳои пеш обогрев, бортош компютер, мультирул, пробегаш 107 000 километр мана. Ин ҳолати салони мошин, боз сиденьяш лифт мана. Сиденьяҳо лифт. Боз люкам дорад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2,5, сӯзишвори бензин. Расходаш 10 литр, 11 литр ва 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин, дӯстони азиз. Нархи мошин 165 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 720 00 48, 92 810 00 48. Дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсию домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зодрӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед, пас наворбардорони касбии студия Баҳодур дар хизмати шумо. Студия Баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ба ҷашну маросимҳои шумо зинати тоза мебахшад. Аз ҳама муҳим, бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. Телефон барои маълумот 92 899 89 89.